18 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд бинои нави маъмурии минтақаи озоди иқтисодии суғдро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Иншоот тӯҳфаи арзанда ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ ба кормандони минтақаи озоди иқтисодии суғд, соҳибкорон ва сокинони вилоят ба ҳисоб меравад. Бинои маъмурӣ аз ҳисоби маблағҳои ҷумҳуравӣ дар масоҳати умумии 10100 метри мураббаъ сохта шуда, дар рафти корҳои бунёдӣ 100 бинокори маҳаллӣ бо кор ва маоши хуб таъмин гардид. маъмурият аз 3 ошиёна ва таххона иборат буда, дар қабати якум шӯъбаҳои хизматрасонӣ ба шаҳрвандон ҷойгир аст. ошиёнаҳои болоӣ дорои толори маҷлис, ҳуҷраҳои роҳбарият ва ёрирасон буда, бо таҷҳизоти насли нав муҷаҳҳаз гардонида шудааст. мо имрӯз кормандони маъмурияти минтақаи озодии иқтисодии суғд хеле шод ҳастем, ки бо дастгирии бевоситаи муҳтарам ҷаноби олӣ чунин бинои нави замонавӣ ба истифода дода шуд. мо ҷавобан ба дастгирии сарвари давлат кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки фаъолияти худро дучанд намуда барои расидан ба ҳадафҳои маъмурияти минтақаи озодии иқтисодии суғд, яъне зиёд намудани ҷойҳои нави корӣ, таъсиси корхонаҳои нави саноатӣ ва ҷалби сармояи бештар хориҷӣ ва саноатӣ ноил гардем. дар бино толори алоҳидаи хизматрасонӣ мавҷуд аст, ки дар он соҳибкорон бо истифода аз шабакаи интернет аз хизматрасониҳои алоҳидаи саноатӣ истифода мебаранд. аз ҷумла дархости хизматрасонии худро тариқи электронӣ пешниҳод менамоянд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз фароҳам гардидани имкониятҳои муосир дар минтақаи озоди иқтисодии вилояти суғд изҳори қаноатмандӣ карда, масъулинро ба истеҳсоли маҳсулоти босифат ва содироти он ба хориҷи кишвар роҳнамоӣ намуданд. дар навбати худ кормандони минтақаи озоди иқтисодӣ аз дастгириҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷумла фароҳам овардани беҳтарин шароити корӣ дар бинои нави маъмурият изҳори сипос намуда, сарвари давлатро бовар кунонданд, ки дар ҷавоб ба ин дастгириҳо хубтару беҳтар фаъолият мекунанд ва тамоми донишу таҷрибаи худро ба ворид кардани таҷҳизоти замони навин, истеҳсоли маҳсулоти хушсифат ва дар сатҳи баланду муосир анҷом додани хизматрасонӣ ба шаҳрвандону соҳибкорон равона менамоянд. саҳни бино пурра сабзкорӣ гардида, дар он фаввора ва нишастгоҳҳои замонавӣ бунёд ёфтааст. ҳамчунин барои нақлиёти хизматӣ таваққуфгоҳ ва иншооти дигари ёрирасон сохта шудааст. мо аҳли кормандони маъмурияти минтақаи озоди иқтисодии суғд миннатдории хешро ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри таъсиси чунин бинои хуштарҳи замонавӣ мерасонем ва ҷавобан ба ғамхориҳои пайвастаи пешвои миллат кӯшиш менамоем, ки дар оянда шумораи коргоҳҳои навро дар ҳудуди минтақаи озоди иқтисодии суғд зиёд намоем ва ноил гаштан ба ҳадафи чоруми стратегияи миллӣ, яъне саноатикунонии босувоти кишвар саҳми назарраси хешро гузорем. дар саҳни бино намунаи маҳсулоти 48 корхонаи минтақаи озоди иқтисодии суғд ба намоиш гузошта шуд. таҷҳизот ва маснуоти гуногун, ки дар корхонаҳои истеҳсолии ҳудуди минтақаи озоди иқтисодӣ коркард ва тавлид мегарданд, бо тамғаи истеҳсоли Тоҷикистон ба бозорҳои дохилӣ ва хориҷӣ пешниҳод мешаванд. ин иқдом дар кори шиносоӣ ва муаррифии ҷумҳурии Тоҷикистон дар хориҷи кишвар нақши арзанда мегузорад.